аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. насӯхтани дастмол дар оташ. ҷамъе ба меҳмонии Анас писари Молик рафта буданд. пас аз сарфи таом, Анас ки дид дастмоли сари сурфа зарду чиркин шуда, ба канизи худ гуфт ки онро даруни оташи танур биандоз. каниз хостаи Анасро анҷом медиҳад. меҳмонон ки гумон мебурданд дастмол хоҳад сӯхт, бо тааҷҷуб диданд ки каниз пас аз дақоиқе дастмолро дар ҳоле ки комилан сафеду пок буд, аз танур берун овард. дар ҳайрат мераванду сабаб мепурсанд. қавм гуфтанд: эй саҳобии азиз, чун насӯзиду мунаққо гашт низ? гуфт: зон ки Мустафо дасту даҳон бас бимолидан дар ин дасторхон. Анас гуфт: ба хотири он ки ин дастмол чанд бор бо дастону лабони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ошно шуда буд. агар шумо низ мехоҳед аз газанди оташи қаҳри илоҳӣ дар амон бошед, ба он вуҷуди муборак наздик шавед. эй дили тарсанда аз нору азоб, бо чунон дасту лабе кун иқтироб. чун ҷамодеро чунин ташриф дод, ҷони ошиқро чӣ ҳо хоҳад гушод. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.